мо устохонаи бародармон омадем Мансурҷон. Оз катишон гап задем, хай бо кати Мансур адельна савол ҷавоб мекунему. Инҷа касе ки мошин бизнес бошад, қафои ҳамҷада яке аз калонтарин ауксиони мошин Манхейм меган. Интернета занем Манхеймай. Инҷа устохонаҳо, инҷа аптавико в основном мошинои задагия мехаран ай ауксиону. Кинг Фарух, салом алейкум. Фарухҷон. Инҷа якта ҳамшаҳри шумо Мансур амҷа ба Мансур, устохонаи Мансур омадем. Бародари мо 15 сол боз дар Амрико. Оз комментариҳоя камтар пас мекушум. Инам хел автосервис. Ино бизнесшон ам хел ай аукцион мошина мегирану, ремонт мекунанд, ин мефурӯшанд. Ҳатман шуд. Медонед ки ма пастан ягон приколо мекунам. Комментариҳоя куштум тона. Дина як подписчик навистааст пеш аз темаи имрӯза. Салом ана. Салом алейкум мардум. Бахшиш. Аёдум бромадай салом алейкум. Хай одамои гаринах. Ана мавзӯи ҳамирӯзаи мо дар бораи бародари тоҷик Мансур. Зиёда 15 сол шуд Америкадаян. Омада ози Флоридада истодистанд. Пеш Нью-Йоркда будагиян 1 сол 2 сол, баъд Небраска рафтагиян, ай Небраска омадагиян Флорида. Мепурсем кани фарқияти дигар штатҳо ай Флорида дар чӣ фарқият дорад. Мо ози дан момент Орландо даем, яке аз шаҳрое ки ба штати Флорида тааллуқ дорад. Бародари моя бизнесшон, номи компанияшон Silk Road, шолкови путь. Агар ҳозир ман сёнка мекунам, номерошона гирен, касе ки масалан ягон хел савол дошта боша нисбати мошин, нисбати дигар метавонен ҳамин бародарда бироен дар тамос. Илтимос саволҳои беҳуда кати гарангиш накунен, грин карта пур мекунӣ намекунӣ, бародар 100% медонам ки вақтиш нест. ҳозир ширкатшон дами ҷое ки аренда гирифта кор кардестан нишон метиҳам тона. Камтар даст. Ман барои чӣ шумода нишон додестам, барои ки ҳама вақт Нью-Йорк мегум. Нью-Йоркда ҷамъ нашавем, тит шавем ҳама тарафоидаву, ҳам хел бизнесҳо кушоему. Бародарои тоҷики меомадаги дигар штатҳо омада хи савдо кунанд. Ман ҳами офисшонай 418 SRM Silk Road Motors LLC номи компанияшон. Мансур бародармон ҳамҷа кати турки ҷурам ман намедонам ки вай турк англиси мо боринай. Вай фиранай мошини Мансурай. Ана марҳамат. Номерои мошин Таҷикистон, Душанбе, Ҷумҳурии Тоҷикистон. Мансур, биёед аку подписчикоҷа 400 чанд кас шумо ждат дора. Ин мошини шумо? Номерошам интересни? Ин номерои худи Флорида ё ки шумо пеш мумкина Флорида ба беномер гашт? Пеш ба любой чӣ монда меша. Хай мошини акай Мансур. Раҳмат. Мансур кати шиносоӣ мекунем ози. Мансур, салом алейкум. Салом алейкум ба ҳамаи подписчикои акай Парвиз. Хуш омадед. Мансурҷон, чанд сол шуда Америкае? 15 сол шуда. 15 сол. Зодан аз куҷои Тоҷикистон? Душанбе. 15 сол. Кадом штатода буде? Нью-Йорк боем зиндагӣ карди 10 сол, не, 11 сол Небраска зиндагӣ карди. 11 сол дар Небраска. Ман уже як 3,5 сол шуда дар Орландо. 3,5 сол боз дар Орландо, 11 сол Небраска бам. Анак як савол. Фарқияти Небраскаву Нью-Йорку ҳаминҷа. Чӣ байни Флорида? Ҳавош зӯр. Чё? Ну тут не соскучишься, как говорится. Очень много развлечений, пляжи, Дисней. Ну, для детей еще хорошо. Шумо оиладор? Оиладор, да. Соҳиби чанд фарзанд? 2 фарзанд. Машоалло. Инам. Дар як штати инҷа ба фикри шумо ҳамҷа тоҷико чанд қадар ҳастанд? Оила ҷамъ мешавед? Оила, да, ҷамъ мешавем. Агар хато накунам, 10 оила ҳаст. ҳаматон ҷамъ мешен? Да. Вохӯри нисбати кор бародари тоҷик нав биёяд амҷа
англиси якум проблема мешад ша аввалон рӯз англиси надонад агар вообще надонад агар ну да азоб мекашад англиси дар кор ягона фарқияти Нью-Йорк дигар штатҳо дар чист дигар штат мегӯ масалан Чикаго дигар ҷода аз ҳисобе ки тоҷикзабон кам русскоговорящий агар русӣ донад мумкин Флоридада кам-кам этот испанский если знают они Не, испанский понадобится мо тоҷикоа ма испанский медонем ка дуюм забонмон испанский ҳамда бародаро агар англисӣ надонен шавқат масалан дилтон вообще англисӣ ёд гирифтан набошад дигар штатода азоб мекаше конечно то азоб накаши англисия ёдам намегирӣ чам ёд намегирам яъне ки ҳамаи мо омадагем англисиёмон қасос шудагӣ нест ягон штати Нью-Йорк да ба по хеста баъд мебиём Флорида биём камтар дар бораи ширкати шумо гап занем ширкати шумо Silk Road да роҳи абрешим акун роҳи абрешимо то куҷо то тоҷикистона мера ё ки фақат ин Флорида ба фақат не Америка ба да инҷа ҳамин агар вакин инҷа ҳама контейнеромонагӣ инҷа васалон ҳамаш экспортеро и этот оптовико яъне ки ози ягон подписчик ки ман шумода ба кадом вопрос бурод шумо метавонед ёрдам кардан этот агар Америка бошад агар мошин оптовой цене можем продать любой мошин фарқ любой мошин да мошини задагӣ худатон сос карда метавонед да ман ин мошини задагӣ ва дута дар алиш аз якта мошина нишон диҳам масалан ана ин мошин Chevrolet доз ба фирм ин знаменитӣ барои бачаи Самарқанд барое ки Тошкентда Impala меган Malibu ба фирм ин агар вай ин дига вообще кузов ман ин мошина масалан чанд сумда мехаред чанд рӯзба ремонт мешад ва чанд рӯза метед груба ремонт бита як ҳафта да як ҳафта ду ҳафта як ҳафта ба сос карда тайтлаш чи ребилд инҷа ҳама clean title мо этот Флорида ба ребилд намешад аҷоиб ку так что бародаро барои Мансурҷон ширкатшон мошине ки шумо ба даркор занг зада катяка Мансур гап мезанен хайхдохат ма инстаграмшон аваз инстаграм мезанен ширката ман ширкатшона инстаграмша мемонум акаку бахшон инстаграмтон ча инстаграм акан номи ман баю зада сайташ аст тогда ман вебсайти акаи Мансура мемонум дароен касе ки дар Америка мехоҳад мошин харад аптови нарх кати худошон ягон ауксионда мошини дилхоҳи шумо ёфта ремонт карда дастонда метиҳанд тайтлошон тоза яъне ки драйвер clean title каси Америкада медонад clean title гуфтагиш шумо метавонед сразу мошина ҳайкне равен ребилд кишид бояд ай устохона справка гиред баъд ай гаи бояд разрешение гиред камтар вақт мегира як моҳ ду моҳ зиёдтар вақт мегира Мансур зиндагии Флорида зур кайф да чияш масалан ман Нью-Йоркда метавонам равам ягонҷа авқоти тоҷикӣ гирам худам инҷа даст инҷа нест ки барои зани тоҷикӣ дорӣ ки ҳамаша мепазад барои зани тоҷикӣ гире ки авқотҳои тоҷикӣ пазад боз як бор мегӯям занотон кати агар омаданӣ набошен дили нияти овардан надошта бошен ин фикри хатоай барое ки яки шумо Флорида ё дигар штатода ғалтен ба мегарден гамбургер чизбургер хӯрда не ҳақиқатан ҳам хелада барои ҳамин зани худтона биёрен ҳаминҷода мефоратона галубци мефора шӯрбои тоҷикӣ мефора қурутоб карда метиҳанд бо чиз масалан Мансурҷон ман бисёр вақт тоҷикоя мехоҳам ки биёянд дигар штатҳо агар ки забони англисӣ дошта бошад стар замин фаҳмида тонаду фикрша фаҳмондан тона ҳаминҷода чӣ хел кор метавонад ёфтан барое ки бисёри блогерои рус мегӯянд ки Флорида проблемаш дар кор ёфтан ну хай кор акун англисиш нағз бошад ози соҳаи вайра зур афсус IT метавонад IT бихонад як 6 моҳ 8 моҳ спокойно даже если бэкграундаш IT шик набошад там языки программирования даже надонад агар спокойно можно выучиться 6 месяцев и пойти IT ҳамин дар шуд IT ма як видео мондагиум дароен бинен англистон бошад IT беҳтарин фикри аяма мақсад ҳам кори зур ҳам кори ояндадор ҳам ойликшан зур ихекнем агар калон мекарда бошад азоб буд ман не вот Мансур арендаи хона чанд хонага масалан як хонага одам биёд ёки студия барои одами масалан якта гудакдор занаш кати биёд 1200 ин як хонага 1200 1300 в зависимости от района
Амин арзон районе ки мақсад? Агун арзон намешад, потому что арзон это будет криминальный район. Понимаете, есть районы, мисал криминальных рейтингов назне. Я бы там не советовал. Нужно такой нормальный районы, например, районы Lake Nonhast, Winter Garden, Dr. Phillips, but Celebration. Ну, районе ки Hunters масад Creek. я районе бошад ки масад ба ҳазур брои кор кунию доне ки хона да масалан ягон зану В бачот приличных районах, я бы сказал, 1200, 1300. и вай хона вай ҳамун ҷода ҳам бассейнш ҳаст ҳама чиаш Бассейн, ҳаст хамаш, тренажерный ана зал. ку бемошин азоб мекаши дар Флорида Да. Уже транспорт нест. Уже мисол метро нест, ранги Нью-Йорк барин. да барои ҳамин касе ки дили нияти дигар штат омадан дорад фикри мошинтонам бинен $1000 $2000 да метонен предварительно ягохе мошин харида мақсад бемошин намеша беҳад штати калон Як ним смака. ҳамин мошин Як ним. ина 1500 да барои бе мошина нишон ту камтар нархи мошина газе барои ки бачаҳо бисёр савол метан баъд ҳаминҷа агар усто биёя бачаи тоҷик Ага. устои зу Кор ёфтан тона? Хорошая идея. да Агон тоҷик боша ки усто боша, не мошин марҳамат, 1500 кор ҳаст. ина гарант видео кат устои тоҷик боша Да, устои англиси тоҷик надона боша. чи Жестянщик, маляр, амин кузова росмекардагии одам, механик бошад агар кор инҷа бисёр бисёр. барои ки Бо ауксиони нарасхват. англиси надонадам Хакун устои зур боша агар Устои барои зур дасташ боша? гап мезана Да. устои зура ҳама вақт дасташ гап мезана ина масалан ман мошин 1500 ин уже нахаду ҳай мекунӣ мери Хакун биду хаши каназ не юхай. мегире она кумсангир урра тапи чилчорчашма у тарафо ё беперевал туннел кад намегзаре ё прямой вай кад нек мошинча зур ин мошини худатон мефрӯхтагитона ина ин мошин 1500 марҳамат барои ҳамин вақте яка мансурам ба бисёри бад гирифтем Не, нормально. мансурҷон кадом подписчики масалан ман да бисёр муроҷиат мекунам агар ягон жестяншик груба чанд сум мегирад ин жестяншик Жестянщик, ман хеле мекунам шумо агар. Мисол 5 та мошинои зарагӣ хай медонӣ, чӣ хеле там Да. работа дорам. хай жестяншик душ медонай кор Да. бояд натарс Ами ҳафташ да, я думаю, спокойно 4 та меёбад. жестяншик зур боша а чанд мошин 4 та мошин агар кунам, ҳафташ. Бо ахлаш вобаста, понимаете? Там этот. ҳамин аз 2000 то 4-5 ба Да, зур да. агар И жестяншик это не лимит, это лимит не. Дальше. яъне ки ҳафташда аз 2000 то 4-5000 айҳусто вобастагӣ дорад ҳамин дасти одам мегав мехронашу опити корӣ ҳамин дасти одам любой кора худуш худчан мехрона жестяншикои нағз бақувват бошен агар ман вебсайт якай мансура мемонум качон гап занен усто коротона нишон тиҳен ҳаст масалан ман мемонум фарбеги ма до баъд мерам тренировка машқ мекунам баъди 2 сол мебинӣ ки постеша мемонум фарқиятша шумоям дар акай мансур дар почташон дар ҳамун вебсайтшон корҳои кардагитона партен бинан агар кортон маҳқул шава худо хоҳад мебурем таги ҳамин комментарияда нависен бо гуфтесам ба ҳурмат гап занен ман ҳамин ҳурмат мекардагия токин дар сар мепартон то ки ман ҳавода ба ҳурмату ба иззат катима гап занен нависен ман жестяншик макай париз як бало кунен баъд аз соли нав мин роҳҳо кушода шава барои ки оз ягон кас да виза надод дестиян мана гаранг накунен ака ёрдам кун чӣ кунем чӣ кунем ман шумо да тарзи пур кардани интервю даромада посольство ҳамаша хушрӯ карда одобона правилно пур карда мефиристонам худо хоҳад ҳамун жестяншик боше машкур малярам хушрӯ карда ҳамаша фаҳмонда метиём насиб боша худо хоҳад посольство ки дар омаден консул ки визатона ки дод ҳамҷа мебиёен то пешенем якай мансура рӯйтон мекунам дигар таваккалтон ба худованд аймаям умедтона меканен дигар хитону даститону зиндагитон барои ҳамин акай мансурда боз як бор дигар раҳмат барои меҳмондорӣ камтар пас прямой эфир мебурам барои нишон додани майами кӯчаҳои майами мерам бо ёам хелием мерем мегардем майами я нишон метиҳум кӯчаҳоша мебинен яке аз знаменити пляжҳои майами я нишон метиҳум кстати пештара видеомда бисёри бад гаранг кардам сторисҳои бисёр мондум тона ин буд барои нишон додан монда шидум боз як бор дига
Акай Мансур, что-нибудь есть пожелания своим соотечественникам там на 700 человек? На 700 человек, а? Хай, хамаба, салом. Желаю всем продуктивной недели. Вот, как говорится, тити пичевин хама як Нью-Йорк Джамшавин, хама джуравин хама. Тит шавем. Тит шавем, короче. Як ҷо Нью-Йоркда ҷамъ шидан шарт нест. Мо бояд тит шавем. Дар ҳар як штат мо бояд зиёда 20 нафар оилаи тоҷика ҷамъ кунем ки любое время кадом тоҷике ки омад ҷоша ёба, ҷои дастгириша ёба. Пеш вақтҳо бачаҳо мегӯянд ака мо меомадем $10, $5 да кор мекардем, лекин ҳамин кор набояд шавад. Мо бояд тоҷико ҷамъбаст бошем, ҷамъ бошем, як кулак борем. Аҳл бошем. Конечно. United Tajiks. United Tajiks худо хоҳад остоста шидестай буд, леки ҳамна мустаҳкамтар мекунем ки Шуда накор United Tajiks ягон форум ми. форум дорану форум не ами ёрдам кунем форум шахидо ягон форум фоида наовард ҳамдигар фаҳмӣ кунем баробарӣ ҳама вақт дӯст бошем. Всех вас люблю с Флориды. Мансурҷон шумо да баракати кор тиҳад савдотон илӯем аина зиёдтар шавад то ин ки як тоҷики дига биёяд ин бародар дастгириш кунад. Салом алейкум боз як бори дига аз Флорида. Хоб биё камтар дига ман шумо дар мошинаҳо нишон метиҳуму мекушум. Бисёр вақти шумоам гирифтум ба фикрам. Камтар пас прямой эфирам мебуром. Намҷадам иҷа бисёр эхи корхонаҳо тарсидан дар кор нест. Малярои ба филм хуҷандози кайф кардастам мошинаҳо тамошо карда. На мошин. Чӣ мошин боша? Ки угадад мекунашан? Ба филм Toyota бошан. Ба филм Toyota. Не ине ки фарош. Ford Explorer-ои нав. Ҷада Kia ҳаст. Titanium ҳаст. На михе мошин. боқӣ дар амони Аллоҳ боша ҳаматон. Парвиз аз Нью-Йорк. Бай бай.